ассалому алейкум бинандагони азиз ва мухлисони доимии барномаи матрица. мавсими нави барномаи матрицаро дар соли 2018 пешкаш месозем. хотиррасон менамоем ки ҳамкори барномаи матрица ширкати Тисел аст. боз як иқдоми нав ширкати Тисел ва Кока-Кола. маҳсулоти Кока-Коларо харидорӣ намоед ва соҳиби туҳфа гардед. тарихи иқдом то 31 майи соли 2018. иттилооти иловагиро метавонед аз намояндагии ширкати Кока-Кола дар Тоҷикистон ё бо рақами 550 дастрас намоед. имрӯз дар матрица телефони баромад ки 170 рӯз бе нейрогӣ кор карда метавонад. одноклассники видео табрикотҳоро дар асоси нейрошабака фаъол намуд. Wi-Fi огоҳкунандаҳои шабонаро иваз мекунад. оғоз мекунем аз бахши дайджести матрица ва хотиррасон менамоем ки дар дайджести матрица мо аз хабарҳои охирони олми хай-тек ба ҳаратон пешкаш месозем. одноклассники видео табрикотҳоро дар асоси нейрошабака фаъол намуд. нафароне ки аз фейсбук истифода мебаранд шояд дар бораи ин иқдом маълумот дошта бошанд. яъне агар шумо ба одноклассники пайваст бошеду имрӯз ҷашни зодрӯз дошта бошед, шабакаи иҷтимоии одноклассники шуморо бо ҷашни зодрӯзатон таблик менамояд. Wi-Fi огоҳкунандаи шабонаро иваз менамояд. минбаъд ба шумо лозим нест ки дар ҳар кунҷу канори коргоҳи худ камераҳои мушоҳидавӣ ва ё огоҳкунандаи садоӣ насб намоед. вазифаи ин ҳамаро танҳо як дастгоҳи Wi-Fi иҷро менамояд. муфассал дар дайҷести матрица. хабари нав шурӯъ аз моҳи апрел ширкати телевизион, радио ва рекламавии Тироз дар ҳамкорӣ бо ширкати мобилии Тисел лоиҳаи нави медиавиро бо ном Тисел Тайм пешниҳоди шунавандагон, хонандагон ва тамошобинон бо номи Тисел Тайм оғоз ва пешниҳоди шунавандагон, хонандагон ва тамошобинон намудааст. барномаи Тисел Тайм тавассути радиои Тироз ва Тирози ҷавонӣ дар рӯзҳои корӣ аз соати 10 то 11 рӯз мустақиман пешкаши шунавандагон мегардад ки он аз се бахш яъне Тисел Ньюз, Квест ва Салому Паём иборат аст. тибқи лоиҳаи мазкур дар сомонаи медиапортали Тироз cw.tiroz.org маводҳо ҷой дода шуда таърихи ширкати телевизиони Азия барномаи махсуси матрица манзури тамошобинон мегардад. аз смартфонҳои пурхур бо аккумуляторҳои зуд қувваашон тамомшаванда хаста шудед? ин дигар проблема нест. дастгоҳи нисбатан оддӣ ва муддати дуру дарозкоркунанда ҳастанд. телефоне бароварда шуд ки 170 рӯз пайҳам бидуни нейрогӣ аз қувваи барқ кор карда метавонад. ин телефони мобилии муқаррарӣ дар намуди моноблок мебошад. девайси мазкур аз тарафи ширкати China Electronics Corporation коркард ва истеҳсол карда шудааст. модели мазкур дорои дастгоҳи тугмачаҳо ва батареи ғунҷоишаш 3160 мАч мебошад. манбаи таъминоти 58 соати бетанаффуси гуфтушинидро кафолат медиҳад. дар реҷаи корӣ бо танаффус ин нишондод то ба 170 рӯз зиёд мегардад. бар замми он ин дастгоҳи 156 грамма дигар дастгоҳҳоро низ аз нейрӯ пур карда метавонад. он дорои хусусияти оддии техникӣ мебошад. Philips Xenium E570 бо экрани 2.8 дюймави таҷҳизот донида шуда дорои роҳандозии 320 ба 240 нуқта мебошад. дисплей ба намуди TFT мансуб аст. инчунин дастгоҳ дорои ду ҷойи симкортгузорӣ, камераи 2 мегапиксел, радиои FM буда корти microSD, Bluetooth 802.2-ро дастгирӣ менамояд ва равшанидиҳак дорад. дастгоҳи мобилиро чун плеер MP3 низ истифода бурдан мумкин аст. андозаи ин телефони мобилӣ 133.5 бар 58.6 бар 15.7 мм буда арзиши он 615 сомонӣ мебошад. шабакаи иҷтимоии одноклассники хизматрасонии лаҳзаҳоро бо истифодаи интеллекти сунъӣ ва нейрошабака фаъол намуд. барои ҳар як истифодабаранда шабакаи иҷтимоӣ видеотабрикоти шахсӣ омода мекунад. хабар медиҳад хадамоти иттилоотии одноклассники.
видео бо истифода аз технологияи хусусии он дар асоси шинохтаи чеҳра омода мегардад. нейрошабака аз аксҳои истифодабарандагон чеҳраи дӯсташонро гирифта онро дар видео истифода мебаранд. гуфта мешавад дар маълумоти хадамоти иттилоотӣ. аввалин видео табрикот бо зодрӯзи Полина Гагарина омода гардид. дар навор ӯро Гелина Темникова, Дима Билан ва Аня Лорак табрик намуданд. дар марҳилаи омодагӣ боз як хизматрасонии саёҳати ман қарор дорад. он аксҳои саёдии истифодабарандагонро ҷамъ намуда навор омода мекунад. навор ёддоштҳоро бар як шабонарӯз зиёда аз 1 миллион нафар тамошо карданд. Wi-Fi огоҳкунандаҳои шабонаро иваз мекунанд. донишмандони донишгоҳи техникии Копенгаген қарор доранд Wi-Fi-ро барои мушоҳида намудани одамон дар биное ки бо шабакаи интернет фарогир аст истифода баранд. ин имкон медиҳад то интернетро на танҳо барои гирифтани маълумот, балки чунин барои система мушоҳида ва огоҳкунанда истифода шавад. хабар медиҳад портали fuse.org. бино ба гуфти тадқиқотчиён, системаи ҳозира насби камераҳоро талаб мекунад ки бо системаи асосӣ тариқи Wi-Fi пайваст мешавад. донишмандони даниягӣ пешниҳод менамоянд ки аз камераҳо даст кашида фақат сигнали радиоро истифода баранд. ғояи нав чунин аст: огоҳкунандаи хонагӣ объектҳои дар ҳаракат бударо тариқи ивазшавии мавҷи нуқтаҳои радио муайян мекунад. чунин системаи радиомавҷии системаи бехатарӣ назар ба ҳозира хело арзон буда нуқтаҳои дастнорасро низ фаро мегиранд. инчунин дар ин система таҷҳизотҳои мукаммал нисбатан кам истифода бурда мешаванд. аз ин сабаб эҳтимоли вайрон шудан ба маротиб паст мешавад. дар шаҳри Хуҷанд маҳсулоти фармоиши хӯрок, сарулибос то ҳатто дастгоҳҳои техникӣ аз қабили планшет, ноутбук ва ё телефонҳои мобилӣ ба тиҷорати хуб табдил ёфтааст, ки ин василаи муаррифии молу маҳсулот мебошад. муфассал дар гузориши навбатии барнома. Pixel яке аз мағозаҳое ки толи 4 сол инҷониб хариду фурӯши дастгоҳҳои техникиро тариқи интернет бароҳ мондааст. моли ин мағозаро на танҳо дар дохили Тоҷикистон, балки аз Русия низ фармоиш медиҳанд. соҳибкорон мегӯянд пешниҳоди молу маҳсулот тариқи интернет то ҷои роҳи нави тиҷоратро боз кардааст. Фахриддин Каримов, тоҷири мағозаи дастгоҳҳои техникии Pixel, мегӯяд аз онҳо асосан ноутбуку, планшет ва телефонҳои мобилиро тариқи интернет харидорӣ мекунанд. маблағгузорӣ бо усули ғайринақдӣ сурат гирифта, моли фармоишда ройгон ба фармоишгар дастрас карда мешавад. барои он ки соли замон пеш рафтост, ҳозир ҳама студент, мактабхон, одамони синни солашон калон ҳаманда телефонҳа, интернетҳа ба воситаи интернет ҳар рӯз медарон, занг мезананд, мепурсанд дар куҷо, нархҳо чӣ хел. инам як намуди маркетинг. мо якумин ин корро кардем, на танҳо дар шаҳр, дар вилоят, мумкин ки дар ҷумҳурӣ ҳам бисёр нест мағозаҳое ки бо ҳамин тавр савдои ба пеш монда. дар Тоҷикистон ҳоло на он қадар хариду фурӯши молу маҳсулот тариқи интернет рушд кардааст, аммо моликони ширкату мағозаҳо мегӯянд ин усули хубу осуни тиҷорат аст ва давоми 2-3 соли охир нав ба ин бозор ворид шуда истодааст. зеро шаҳрвандони кишвар низ ҳоло на он қадар аз чунин усули тиҷорат огоҳанд ва ё он ки роҳҳои фармоиш доданро на чандон хуб медонанд. Ким Юрик, як сокини шаҳри Хуҷанд, мегӯяд тариқи интернет бештар молу маҳсулоти ширкату мағозаҳоро фармоишро харидорӣ мекунад, аммо ӯ мегӯяд харид аз мағоза барояш мувофиқтар аст. В интернет-магазине как бы невозможно пощупать, посмотреть вот как на самом деле выглядит товар, а в магазине вы можете прийти, узнать и вас проконсультируют. Ну, в наше время, если честно, удобнее, наверное, прийти в магазин все-таки. гурӯҳи барон ақида ҳастанд ки тиҷорати молу маҳсулот тариқи интернет фаровон ҷорӣ шавад, то ин ки ба мағоза нарафта аз хона истода фармоиш диҳанд. назм мешуд ки бисёртар амихе чизҳо вай шавад, кушода шавад, амихе мағозаҳо бештар шаванд, мо фармоиш диҳем, ҳам вақти мо вай мешавад, эконом мегӯем, эконом мешавад, ҳам аз ҳама тараф назм мешавад ба фикри ман. ҳоли кор нафаҳмидем. шояд бовар намекунам, барои ҳамин бошад рости гап фармоиш надодам ягона расид. Интернет ба ваш боз кардем. Ну, пицца заказ кардем. Маъқул, удобно.
дар шабакаи интернет низ даҳҳо сомонаи ширкату мағозаҳои тиҷоратӣ фаъол шудааст, ки асосан намунаи молу маҳсулоташонро пешкаши мизоҷон гардондааст. Молу маҳсулот ба зикри нархи аслӣ дар сомонаҳо ҷойгир шуда, фармоишгар ба таври интихобан онро фармоиш медиҳад. Ин як роҳи нави тиҷорати интернетӣ буда, бино ба гуфти соҳибкорони суғ нав ба ин бозор ворид шудааст. Сделай весну ярче вместе с Coca-Cola и T-Cell. Купи Coca-Cola 1,5 литра с желтой крышкой, найди изображение бутылки внутри и меняй на Coca-Cola 500 мл или ищи промокод. Регистрируй через СМС и лови мобильные подарки от T-Cell. Наполни весну миллионом призов. ҳоло бошад лайфхакҳо аз матрица. дӯстони азиз, ҳамкори мо Дима Беликов дар мавзӯи функсияҳои пинҳонии смартфонҳо бароятон маълумот медиҳад. Всем привет, это программа «Матрица» и ее рубрика «Лайфхак». С вами я, Дима Рейл, и в ближайшие несколько минут я расскажу о секретных функциях телефона, которые вы, возможно, не знали. Сегодня почти у каждого есть сотовый телефон, но не каждый догадывается, что иногда под ним скрывается. В частности, с легкой руки можно проверить уникальный код, позвонить со скрытого номера, сбросить заводские настройки и так далее. Сегодняшний выпуск лайфхаков мы решили посвятить секретным кодам в телефонах Android. Внимание на экран. Об этом коде, наверное, знали многие. Еще с кнопочных телефонов. Комбинация клавиш звездочка, решетка 06, решетка позволяет узнать свой email. Это уникальный номер вашего телефона. Он служит для идентификации устройства в сети и хранится в прошивке аппарата. Email играет роль серийного номера аппарата при авторизации в сети и передается в эфир при авторизации в сети. А если вы хотите узнать еще больше информации о своем телефоне, то наберите звездочка, решетка 4636, решетка звездочка, решетка. И тогда в меню вы узнаете информацию о телефоне, статистику использования, включая батарею. Безобидный код для тех, кто хочет знать все о своем телефоне. Ну а благодаря комбинации клавиш звездочка, решетка 7780, решетка, звездочка, вы можете сбросить телефон к заводским настройкам, включая параметры учетной записи Google, данные приложения и загруженные приложения. Так что лучше дважды подумать, прежде чем переходить к этому. Ну а этот код лучше вообще не использовать и раза 3 подумать, прежде чем его набрать. Звездочка 2767, звездочка 3855, решетка позволит вам установить программное обеспечение с нуля, стереть все данные с телефона. Большинство из нас, наверное, знает, как выключить телефон, но благодаря комбинации звездочка, решетка 7594, решетка, звездочка, он выключится сразу, без предложения меню. А что если день загружен и каждая минута на счету, а тут еще достают звонками? Вам поможет команда звездочка, решетка 43, решетка. И тогда все вызовы к вам будут поступать в режим ожидания вызова. Отключить эту функцию можно с помощью комбинации решетка 43, решетка. Благодаря комбинации звездочка, решетка 0011, решетка можно узнать информацию о GSM-сигнале. А благодаря комбинации звездочка, решетка 21, решетка можно переадресовать все вызовы на голосовую почту, ну в случае, если все достали и не хочется ни с кем разговаривать. Кстати, подключить голосовую почту абоненты T-Cell могут, набрав звездочка 595, решетка. Услуга бесплатна. Ну а позвонить со скрытого номера можно с помощью команды звездочка, решетка 31, решетка, номер абонента и вызов. И вуаля! Вы звоните со скрытого номера. На этом все. Еще больше лайфхаков на следующей неделе. С вами и для вас Дима Рейл. Пока-пока. дӯстони арҷуманд, дар ҳамин ҷо барномаи матрица ба поён мерасад. агар шумо чизеро нафаҳмидед ва ё онро дар телефонатон сабт карда натавонистед, роҳ афтода нашавед. маълумоти бештарро дар сомонаи www.tiroz.org метавонед бигиред. бори дигар хотиррасон бояд намуд, ки ҳамкори барномаи матрица ширкати T-Cell мебошад. T-Cell ин минтақаи васеъи фарогирии алоқаи бемаҳдуд, тарофа ва бастаҳои муфид барои муошират ва интернет. бо T-Cell босам наздиктар. طول چند لحظه با شما بودم روی برنامه ایلهام بابویف. تا هفته آینده خیر.